дарси дуюм. мавзӯъ ҷамъ ва тарҳ дар доираи 100 000. мисоли 10. ададҳо ба намуди сумми разрядӣ оварда шудаанд. натиҷаҳои ҷамъҳоро ёбед ва онҳоро нависед. яъне дар ин ҷо ададҳо дода шуданд ба намуди сумми разрядӣ. дар ин ҷо ба тарзи намуниякта кор карда шудааст, яъне суммаш дода шудааст. мо боқимонда мисолҳоро ҳисоб карда суммашро меёбем. яъне агар мо мисоли якумашро гирем, 7000 ҷамъи 800 ҷамъи 40 ҷамъи 9 мешавад. суммаш 7849. мисоли 11. ҳисоб кунед. дар ин ҷо мисолҳо дода шудааст. мисолҳо аз амалҳои ҷамъ ва тарҳ иборат мебошанд. барои намуна мо 3 мисолро кор кардем. 28324 тарҳи 21244 баробар мешавад 7080. дуюм мисол 43245 ҷамъи 21000 баробар сумма мешавад 64245. сеюм мисол 65890 тарҳи 37906 баробар фарқ 27984. мисоли 12. ададҳоро аз рӯи намуна ба суммаи ҳазорӣ, садӣ, даҳӣ, воҳид иваз намоед ва нависед. яъне ин ҷо ададҳо дода шудааст. бояд мо ин ададҳоро ба суммаи разрядҳо ҷудо намоем. барои намуна якто мисол оварда шудааст. яъне 42412 баробар аст ба аз якто 40000, якто 2000, якто 400, якто даҳӣ, якто дуи, яъне воҳиду воҳид. ҳамин тавр мо ин ададҳои болоро ба суммаи разрядҳо ҷудо мекунем. мисоли 13. масъала додааст. дӯзандаҳо тобистон барои мактаббачагони хурдсоли як мактаб 148 то шим ва ҳамин қадар костюм 148 то куртаи сифед духтанд. дӯзандаҳо ҳамагӣ чандто либос духтанд? агар 148 то шим ва ҳамин қадар костюм, яъне боз 148 то костюм ва 148 то курта, яъне мо агар 148-ро бо 3 зарб занем, ҷавобаш ҳосил мешавад. мисоли 14. амалҳоро иҷро кунед. дар ин ҷо мисолҳо дода шудааст. мисолҳо аз мисолҳои ҷамъ ва тарҳ ва амалҳои қафдор мебошанд. мо ду мисолро интихоб карда кор кардем. мисоли якум ва мисоли дуюмро. яъне дар қавс 41284 ҷамъи 13223 қавс шуда тарҳи 22904. мо дар ин ҷо аввал дохили қавсро кор мекунем. яъне 41284 ҷамъи 13223 мешавад 54507 тарҳи ҳамин 22904 баробар фарқ мешавад 31603. мисоли дуюм 21000 тарҳи дар қавс 3000 ҷамъи 5050 баробар. мо дар ин ҷо аввал якум дохили қавсро кор мекунем. яъне 3000 ҷамъи 5050 мешавад 8050. мо дар ин ҷо аввал таршавандаро, яъне 21000-ро баъди баробарӣ менависем бо тар. баъд суммаро менависем, яъне 3000 ҷамъи 5050 мешавад 8050. аз 21000 8050-ро тарк кунем, фарқ мешавад 12950. мисоли 15. дастгир дар нури ададӣ ададҳои 1, 2, 3, 4, 5-ро қайд кунед. ана ин нури ададӣ аст. мо дар нури ададӣ ин ададҳоро қайд кардем. 1, 2, 3, 4, 5.
мисоли 16 масъала додааст аст ки дар соли нави таҳсил ба мактабинтернат 225 то китоби забони модарӣ, 127 то зиёдтар китоби математика ва назар ба математика 54 то камтар китоби забони русӣ оварданд. Мактабинтернат ҳамагӣ чанд то китоб гирифтааст? дар ин ҷо мо якум бояд муайян кунем ки чанд то китоби математика ва чанд то китоби забони русӣ овардаанд. аз шарти масъала ба мо маълум аст ки китоби забони модарӣ 25 адад мебошад ва китоби математика яъне аз китобҳои забони модарӣ 127 дона зиёдтар аст. Яъне 225 дона зарб ҷамъ 127 дона мешавад 352. Яъне китоби математика 352 дона. китоби забони русӣ бошад назар ба китоби математика 54 дона камтар, яъне 352 дона тари 54 мешавад 298 дона. Яъне китоби забони модарӣ 225 дона, китоби математика 352 дона, китоби забони русӣ 298 дона. ҷамъулҷамъ дар охир дар умум мешавад 875 дона. Яъне ба мактабинтернат ҳамагӣ 875 дона китоб овардаанд. мисоли 17 зери ҳам навишта ҳисоб кунед. дар ин ҷо мисолҳо дода шудааст. Мисолҳо аз мисолҳои ҷамъ ва тарк мебошанд. мо ду мисолро интихоб карда яке аз мисоли тарк ва дигар аз мисоли ҷамъ кор мекунем. мисоли тарк ин аст: 80074 тарҳи 19854. мо тарккуниро аз қисми воҳидҳо сар мекунем. Яъне аз 4 воҳидро тарк кунем мешавад 0, аз 7 даҳӣ 5 даҳиро тарк кунем мешавад 2 даҳӣ. қисми садӣ ва ҳазор ки аз 0 иборат аст, мо аз қисми даҳҳазорӣ як даҳҳазорӣ медиҳем ба қисми ҳазорӣ мешавад 10000 ва аз қисми даҳҳазорӣ як ҳазорӣ медиҳем ба қисми садӣ, яъне аз мешавад 1000, аз 1000 800ро тарк кунем мешавад 200. қисми ҳазорумо ки мо як даҳҳазора буд ва мо аз даҳҳазорӣ якро минус кардем шуд 9000. аз 9ро тарк кунем мешавад 0. ва қисми 80000 ки мо як даҳҳазорро минус кардем монд 70000 ёки рақами 7. аз 7 якро тарк кунем мешавад 6. ҷавоб 60220. дуюм мисол мисоли ҷамъ аст. яъне 32763 ҷамъи 46378. мо инро низ аз қисми воҳидҳо сар мекунем ҷамъкуниро. яъне 3 воҳид ҷамъи 8 воҳид мешавад 11. мо якро менисем, як даҳӣ дар хотир. 6 و 7 мешавад 13 ва яки дар хотир 14. 4ро менисем, боз як сади дар хотир. 7 و 3 10 ва як хотир 11. мо як садиро менисем, як ҳазорӣ дар хотир меистад. 6 و 2 8 ва як ҳазорӣ дар хотир буда мешавад 9000. 4 و 3 мешавад 7. сума 79141. мавзӯи мо яъне дарси дуюм ба охир расид.